ина иша нигоҳ кака ина қадар бароварда иш оли вообще ичи наусхар када ина наусхар када ина ёш уже 10 сантиметри қариб шида ина иш 10 сантиметр и ҳами хеле ака оста оста ҳар кадомаш агар не ҳамиё ҳамаш дар як рӯз шинондагием не ки ятш инамиё ҳама як сола кӯчата стресс шидагие ина бародаро кӯчато як хелеш нав баровардестай инами акай мурод худат хулосата бирор акаҷо ина нигоҳ ки нав баровардеста як хелеш бо камтара калонтар шидай бо инаиша нигоҳ 10 сантиметр шидай ака ними баъди техниц срезай агар не ҳамиё ҳамаш дар як рӯз шинондаги инаиша нигоҳ и қадар шидай